Очаҷон Сафардор. Кухаку гап зане, ку дачкои рӯғанӣ. Дар ҷо қарор доред? Тоҷикистон Рекорд. Суя Sound Rex. Black City, Экие Харобак Фира. Инҷо де запись кардестаем она. Темони шак запись мешава мошини. Диагноз ту бигардам ғариб я Казан бира. Тамҷа 4 сол пас ба регар биё. Студия Рабин. Ба биё студия Рабин. Салом алейкум ба ҳама. Кондитсионер мешавад. Ия, короче, бачаҳо, параи паршам угол паи кондитсионер мешава. Я кондитсионер мечаспонем. Хай, камераи студия кор кардеса, ман ништяк, агом дизди пизди нест иҷа. Ҳама ништяк, короче. Я камера айберина тараф студия. Инҷа Қодир Продакшн. Қодири хулиган. Красавчика. Ба қалби зан мегирад. Чо кардӣ, братчика? Наи сигура заде. Салом алейкум, братан, ба халқи ғариби тоҷик. Боз мо тема ғарибӣ запись мекунем, скоро мебояд. Сайти YouTube Тоҷикистон Продакшн метавонед қабул намоед. Бо метавонед ай сайти, ай сомонаи YouTube Black Street Магомед метавонед дастрас кунед видеоша. Иҷози ман дар Ай сомонаи зур дорам. Rap нуқта tj метавонед дастрас кунед MP3-ша. Эй, я бор нигоҳ кун. Ин съёмкаро тамошо кунед, якмон. Акма сум Мерседеса кор ка, братан, тиҷа канда проблема. Эй, гапе! Эй, ака диҷей, ту фақат темаи мара би, барои чӣ ки ман фристайл хондестам, фаҳмидӣ? Рэп хондестам. Қодир Продакшн, Калмак, сиди, любой кас мешиносад. Микрофон нест ку? Лампочкашам монда. Братчикои рӯғанӣ. Братчикои рӯғанӣ. Шумо ҳамҷа зинда ҳастем, иншоалло. Текстҳои нав, темаи нав ҳамаш мешавад. Зиакно хай, братан, Казан рафти, алоқа бро. Нест, запись. Goodbye.